гурӯҳи занон ҳамсарони ҷиҳодиёни давлати исломӣ ки ахиран аз Сурия ба Тоҷикистон оварда шуданд, на дар боздоштгоҳ, балки дар осоишгоҳ нигаҳдорӣ мешаванд. мақомот мегӯянд барои ба зиндагии маъмулӣ мутобиқ шудани онҳо муҳлати муайян зарур аст. аз аҳволи онҳо ҳар рӯз мо хабар мегирем, қариб ки ҳар рӯз хабар мегирем, бо онҳо суҳбат мекунем. хай вазъияти равонии онҳоро шумо медонед, он албатта вақте ки тӯли солҳои зиёд онҳо фақат дар даруни ҷанг буданд, баъди баргаштан бар онҳо як муҳлати муайян дар кор аст ки онҳо масалан ба шароити имрӯза мутобиқ шаванд. қурбонзода мушаххас нагуфт ки ин занон дар куҷо нигаҳдорӣ мешаванд ва то куҷо ба мунсифона баррасӣ шудани қазияи онҳо мешавад умед баст. вале таъкид кард ки онҳо аз хидмати равоншинос ва ҳуқуқшиносон бархурдоранд. рӯзи 25 июл 146 зану кӯдаки тоҷик аз урдугоҳҳои Сурия ба Тоҷикистон баргардонида шуданд. ин гурӯҳи занону кӯдакон то замони интиқолашон ба Тоҷикистон дар урдугоҳи Ал-Ҳавл дар вилояти Ҳасакии Сурия нигаҳдорӣ мешуданд, ки манотиқи таҳти назорати курдҳои Сурия дониста мешавад. қаблан Тоҷикистон 89 кӯдакро аз Ироқ бозгардонда буд. даҳҳо зани тоҷик дар он кишвар ба зиндон маҳкум шуданд, вале то ҳанӯз миёни Ироқу Тоҷикистон ягон шартномаи истирдод вуҷуд надорад. бо вуҷуди ин, хабари овардани гурӯҳи занону кӯдакон аз Сурия Сабзагул Камолова, сокини шаҳри Душанберо ки духтараш дар Ироқ аст, умедвор кардааст. ما ҳама рах нигаҳ мекунем ки на рӯз мебиям, пага мебиям, ишав мебиям, шави дига мебиям. ҳам худошуна, ҳам кӯдакошуна ҳам интизори каштесем дига намедонем. заноне ки аз Сурия ба Тоҷикистон оварда шуданд, борҳо барои баргардонида шуданашон ба ватан талош карда ба созмонҳои ҷаҳонӣ ва ҳам радиои озодӣ муроҷиат намуданд ва ҳамчунин гуфта мешавад, ин занон аз ҳузури худ дар кишварҳои ҷангзада хабар дода гуфтанд мехоҳанд ба Тоҷикистон баргарданд. Фаридун Ҳодизода, коршиноси масоили мазҳабӣ, ба ин бовар аст ки ҳарчанд аксари ин занон бо ташвиқи шавҳаронашон ба ин кишварҳо рафтанд, вале онҳо бегуноҳ ҳам нестанд. аммо ӯ мегӯяд, набояд онҳо мавриди шиканҷа қарор гиранд. онҳо бояд ки бо адвокат масалан кор кунанд. ин чизам бисёр муҳим аст. ва албатта бо узви оилаашон, падарашон, модарашон масалан ё бародарашон бошад, албатта мулоқот карданашон мумкин бошад. инаш ҳам ҳаст, лекин ҳамчун дар зиндон масалан. мақомот мегӯянд аксари занон ҳамсарони мардоне буданд ки дар майдонҳои ҷанги Сурияву Ироқ кушта шуданд. гурӯҳе дар зиндон ва бархе ҳам дар урдугоҳҳо ба сар мебаранд. Сарвинози Рӯҳулло, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе.